و спонсори видеои имрӯза ширкати букмекери 1xbet. нафароне ки бозӣ мекунанд ё ин ки сар карданиянд, марҳамат. 1xbet коэффициенти баланд ва пардохти зуд. ссилкаи сайт дар таги видео. чӯкаде бачаҳо, бо шумо канали Зеханда. имрӯз ман ҳамроҳи бобом дар берун битбоксид мекунем. фикр мекунем ки шумода маъқул мешавад. бахшиши зиёд. бахшиш, ма битбокс ёд гирифтаистам. барои ҳамин мехоҳам он кас баҳотия битбокси мара. Битбокс? О, битбокс. Чай? Ма битбоксерам. Як гӯш мекарди баҳо медодӣ? Ман телефон қоди гап заистам. Не бобой, ман саросимаи бадам. Ман тез мехонам. Хай майли биё. раҳмат наберам. бобой қамчинишка. вомиля ништяки ман. Оп, оп, оп. Анайра битбокс мегам. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. бобой қоикай. давление баланд шид. мусафед девонаи бад бидайти. ман инра медонам набираи бобош таъриф карданги. ҳастай девона бо ҳастай девонара девонош. тай ҳамои. вау мошни. бобо як бор дига бихон. халтаи носа тайёр кун. мусафед ту бади хари. нағз монӣ. ҳозир ман барои шумо ята хипхопский бит мекунам, кайф кунед. Ку-ку. ранги солҳои 90 вақтҳои тупак. зур мехондай. нагӯ. боботон бефараш давление дорум. камтардан бегӣ. карвалол надорем. мусафед ты мара ганда қоил кардӣ. фаҳмидасти? просто красавчик будай ты. Ты бояд аи чиз бояд вообще шарм надорӣ. ман беҳтарам медонам ки битбоксери беҳтарин дар шаҳр. майли не ки беурам бояд изон накашӣ. фаҳмо. ҳар кас бояд гиқша бихӯра. ҳама агар хато гиқша ислоҳ куна, олам гилистон мешавад. туғри гапот. ты мусафеди чотки будай. медонам кампирои қафоман. ты рост пеши ма омадӣ? ман секин секин аз магазин баромада омадеиста будам. туғри. хести пеши ма омадӣ? бо ин хали рақсоқатӣ? 1 2 3 када. пеш қафо. ман хали рақс намекунам, қаймайли. ман ин ҳамин чишмом қадидам хит кардам ки ту мусафеди оддӣ нести. пирам бош, магар поёнам ҳамаш кор мекунам. 100% гапода бовар мекунем бобой. фаҳмидия гапора? раҳмат ки бачаҳо то охирша тамошо кардед. лайки подпискаро фаромӯш намекунем. лайкҳоро натарсида боне. 1000 лайк бигирам ва дим қисмча озвучка мекунам. ва агар касе хит накард, ин мусафед неста, сағира ёшай, фақат грим кардагем. бошен саломат бачаҳо. то боздид. Me furimata, possiamo punteda, me furimata, bio peshima me boom, teda.